президент қирғизистон Содир Ҷабборов рӯзи 25 декабр дар ҷаласаи ҳукумат изҳор дошт ки мехоҳад ба муносибати 110 солагии раҳбари собиқи ин кишвар Исҳоқ Разоқов шаҳри Исфана маркази маъмурии ноҳияи бо Тоҷикистон ҳамсарҳади лайлаки вилояти Боткандро ки номаш решаҳои суғдӣ дорад ба номи Разоқов гузорад. ман хабареро бояд ба шумо бигӯям. соли гузашта ман корзори интихобиямро дар Ботканд дар зодгоҳи Разоқов сар карда будам. имсол ба шарафи 110 солагии Разоқов ман тасмим гирифтам ки шаҳри Исфанаро шаҳри Разоқов номгузорӣ кунам, гуфтааст Ҷабборов. Исҳоқ Разоқов 25 октябри соли 1910 дар ноҳияи Лайлак ба дунё омадааст. ӯ аз соли 1945 то 1950 раиси шӯрои вазирон ва аз соли 1950 то 1961 котиби якуми ҳизби коммунистии Қирғизистон ва амалан раҳбари якуми ин ҷумҳурӣ буд. Разоқов соли 1961 тақрибан дар як вақт бо раҳбари вақти Тоҷикистон Турсун Улчабоев барои роҳ додан ба хатоҳо ва камбудиҳои бузург дар роҳбарии ҷумҳурӣ аз мақом барканор карданд ва ӯ соли 1979 дар Москав аз олам чашм пӯшид. Турбати Разоқовро соли 2000 ба Қирғизистон оварда дар оромгоҳи Алоарча аз нав ба хок супориданд. Исфана як шаҳри хурдест ки дар қисмати ғарбии вилояти Ботканд дар ҷануби Қирғизистон ва ҷануби водии Фарғона дар наздикии марз бо Тоҷикистон ҷойгир шудааст. дар Исфана 18 000 нафар ва бо иловаи деҳоти атрофаш Мирзо Почо, Самад, Чимген, Тайлон, Оқбулуқ ва Гулбу 28 000 нафар ба сар мебаранд. Исфана дар даврони шӯравӣ мақоми ҷамоатро дошт. соли 2001 бо фармони президенти вақти Қирғизистон Аскар Уқоев ба Исфана мақоми шаҳр дода шуд. бовар меравад ки водии Исфана аз воҷаи суғдии Асбаникат ё Асбаникен гирифта шуда маънояш сарзамини аспҳо аст. азбаски воҷаи Исфана қирғизӣ нест, вақтҳои охир дар Қирғизистон пешниҳод мекарданд ки номи он иваз карда шавад. яке аз пешниҳодҳои умда ба номи Разоқов гузоштани Исфана буд. фурудгоҳи Исфана аллакай ба номи Разоқов гузошта шудааст.